брат, короче, ёфтем тағоира як ҷой до зиндагӣ мекарда, яки ба худо қасам кору боро ба худо тирба ҷая намудхона кай валлоҳи чӣ қадр зиндагӣ мекунам ба худо намедонам брат. пилта мондагӣ равид даже наски ба худои ҳолаш ганда тағоира безебай брат чӣ мегиртиам пага роиш мекунем ҷой рой ба худо брат. невозможно да дуруй сарай дуруй чай ба худо ҷа. короче тағоира ёфтем ҳаракат кунем хай гани пага билет ча ёх шома гирифтиям мебарем роиш мекунем. тағои пагаи на билетат мегиранд ино ман миём мебарам. бародарое ки ҳурмат мекунен эҳтиром мекунен бародарҷоно кадомед ки мехоҳед падару модара ҳаҷ роӣ кунен ва бародарое ки ягон акотуна хоҳарот хусусан каси бошнаш бародаро ман дар иҷа сабаб мешам. бародарое ки мехоҳед роӣ кунен мо ҷавобгарем. марҳамат номеро мегӯям бародар да занг бизанен яке ба ном фирмаҳои замзам умра бародармон дар хизматай мебара ҳаҷ иншолло ба амраи худо мегира миёра. ва бародарое ки мехоҳем қарор дорем дар ҳиҷомаи шифу фармо бародарҷоно моҳи шарифи рамазонда биёем бепул ҳиҷома кунем. бародарҷоно расла бисакунен хишру бизанен бирен дамш бикунем. бале ҳиҷомаи бепул будай бачаҳо ёча фақат ҳамин суи банкҳоро месупорем тамом. ҳиҷома масаҷ фитобочка инчунин душ. биёем бародарои азиз дамш бигирем бизанен бирен. ягон гап гуфтан надорем. ягон гап нест фақат рулеткара бигӣ. ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. анаира шермард меган, анаёра мардбача меган, мардбача. бародарои азиз, хоҳиш мекунам аз якояки шумо ки лайк монен, комментҳои хуб нависонен, чтобы видео распространят шава то дигар бародаро ҳамиёра бибинанд. нигаҳ кунед да бародарҷоно, ҳамин дар ҳамин россия бидаста ҳамин бародара падараш бародара хай гуфт изо мекашам ака ки мақсад болои экранро ҳамин падар худаш аз ноҳияи ёвон бидастаем. бародарои ёвон халқи тоҷикам, бародарои тоҷикам ҳамата моҳи шарифи рамазон хай табрик мекунем. худованди меҳрубон дар хонадонтон файзу баракат абрезонад. нигаҳ кунен да бародарҷоно, бовар кунен як сахтай да хай инаму сафеда нигаҳ кунен бечорара. аз россия гирифтан роиш кардан тоҷикистон, айни ҳол дар тоҷикистонай дар балинса қарор дорам. хоҳиш мекунем ки бародарҷоно просто саҳми хитона бигзаронед. номрои телефони хичай, номрои картаи хичай, мақсад дамо банкҳои ҳамаи хичона эсхата ҳамаш аз хичонай бародаро эсхатай дишам меситай аллоҳу аълам ма дида будам ба филм ки эсхатай. ба ҳамон хотир бародари азиз чӣ гуфтанем ки аз ҳамин лайк ҳеҷ чӣ ма бой намешам. ҳамин баъзе талхат накафа вале воед ки душмон мекунен дар ин моҳи мубораку ман ин моҳи муборак да фақат кӯшиш кардам ки аз як кас раҳмат бишнавам, як кас даахм дуои некна. аз шумо иншолло ба амраи худое ки душмон мекунен ку иншолло ба амраи он худое ки мову шуморо халқ кардагиай ҷавоб мегӯем назди аллоҳ да парво накунен. худо ҳофиз бародарҷоно, хоҳиш мекунем ки навора паҳн кунед. то навора паҳн кунед ки ҳамин душман талхаш бикафа. ҳамин душман аз чӣ талхаш мекафа бародари азиз? душман аз он чизе талхаш мекафа ки пешравита мебина талхаш мекафа. ба ҳамон хотир биқапен шер бачаҳо, зинда бошен. алло дар амри ҷонтон баракат бита. раҳмат.